салом дӯстони азиз, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар ин мӯза навормон пешкаши шумо 5та хонаи фурӯшӣ мегардад. Аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо чӣ хона дар ин мӯза навормон ҳаст, ҳозир ба шумо мегӯем. Ду хонага дар Зарафшон наздикии поликлиникаи 14 бо таъмир бо нархи ҳамагӣ 300 000 сомонӣ. Се хонага дар Маяковский квартираи фурӯшӣ бо таъмири бениҳоят зебо дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ, ду хонага дар шаҳри Ваҳдат ва ҳавлии фурӯшии хуб дар шаҳри Душанбе дар тарафи Мардон. Ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормонро то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Бисёр бад гап мезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта қайдномаро ҳисоббошон пешкаши шумо мекунем. Якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи Зарафшон, кӯчаи Зафар. Аз рӯи ҳуҷҷат дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил аст, аммо сарҳади ноҳияи Сино мебошад. Ба ноҳияи Синоя наздик аст часпидагия. Дӯстони азиз, ду ҳуҷрага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар якум ошонаи коттеҷни дом. Худи коттеҷни дом аз ду ошона иборат аст. соҳиби хона менависад ки таъмир хуб бо барқ ва об таъмин аст. ҳуҷҷатҳош 100%. рақамон барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. нархи хона бошад 300 000 сомонӣ. Дӯстони азиз, аз поликлиникаи 14 на он қадар дур мебошад. марҳамат, аз номи каналмон муроҷиат кунед. Ду хонага 60 метри квадратӣ дар якум ошона коттеҷни дом бо таъмир, кӯчаи Зафари ноҳияи Рӯдакӣ 300 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Низоми Ганҷавӣ воқеъ дар назди калсевои Маяковский мебошад. дӯстони азиз, минтақаи хуб аст. бинои блоки Б, якум даромадгоҳ, бинои 16 ошонага, хона дар 16 ошонаш ҷойгир аст. се ҳуҷрага мебошад бо масоҳати 83.5 метри квадратӣ. дӯстони азиз, нархи 1 метри квадратӣ бошад $500, яъне дар умум 41750 доллар мешавад, 445 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, ҳамаи хариду фурӯш дар канали Дом TJ танҳо ба қурби сомонӣ, ба қурби давлатӣ гузаронида мешавад. доллар ва рублро, дигар қурбҳоро мо танҳо барои фаҳмидани шумо мемонем. ҳамаи хариду фурӯш фақат ба сомонӣ. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. нархи хона боз савдо мешавад. рафта аз пеши дида маслиҳат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст, пеши почтада. бинои 10 ошонага, хона дар 6 ошонаш ҷойгир мебошад. бо таъмири замонавӣ таъмин аст. як хонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ. ҳоҷатхона алоҳида, ҳаммом алоҳида, лифт дорад. бино бо барқ ва об таъмин мебошад. маркази ноҳияи Рӯдакӣ. нархи хона бошад 315 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд, ҳам WhatsApp доранд, ҳам метавонед ба ҳазур занг занед. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. ҳуҷҷатҳои хона 100% ҳаст. техпаспорт дорад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки дар наздикии хона ҳама чизҳои дар кори ҳаст. дӯстони азиз, якчандта мактаб, мактаби нав, бозорча, маркази тиб, боғчаҳо, масҷид, ҳамаш дар наздикии хона ҳаст. маркази ноҳияи Рӯдакӣ мебошад. бо транспортам умуман мушкил нест ва чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмири хуб, бо таъмири зебо таъмин аст. нархаш ҳамагӣ 315 000 сомонӣ. барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. занг занед, аз номи каналмон муроҷиат кунед. рафта аз пеши дида маслиҳат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар пушти пештара заправкаи Умед 88.
дар пушти ҳамон заправка доми 7 ошшонага ҳаст. Дӯстони азиз, айни замон сохтмони ҳамон бино дар 7-ум ошшона қарор дорад. 77 метри квадрати. Дӯстони азиз, ду хонага мебошад. Дар якум ошшонаи бинои новостройка хона хеле ки мебинед бе таъмир аст, яъне коробка мебошад. Дӯстони азиз, нархи хона сари 1 метри квадрати $350 мебошад. тамошобинони гиромӣ, нархаш боз муомилат дорад, лекин як чизро ба шумо хотиррасон мекунем. Як чизро бояд донед. хона $8000 дигаш мондагиаст. Дӯстони азиз, соҳиби хона ин хонаи кредит гирифтагианд ва $8000 дигаш мондагиаст. харидор метавонад хонаро харидорӣ карда ҳамон $8000 дигаша ҳар моҳ мисол $1000 додан гирад. Дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 4677 мебошад. WhatsApp доранд. Дӯстони азиз, WhatsAppш кор мекунад. номерое ки охирашон 1976 аст, рақамҳои Тоҷикистон, метавонед занг занед, маслиҳат кунед. чӣ саволе ки доред ва барои гирифтани маълумоти иловагӣ ба ҳазур ба соҳиби хона занг занед, қайдшон маслиҳат кунед. Дӯстони азиз, ва ҳамаи саволҳои шумо соҳиби хона ҷавоб медиҳад, ҳамашро мефаҳмонад. нархи хона боз такрор мекунем. сари 1 метри квадрати $350, яъне дар умум $26950, $287000 сомонӣ. марҳамат. Дӯстони азиз, ду хонага 77 квадрат дар якум ошшона, шаҳри Ваҳдат, коробка мебошад хона. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар тарафҳои Мардон ҷойгир аст. мактаби 99, мактаби 50, мағозаи Зафар дар наздикии хона қарор дорад. ҳавлӣ иборат аз 2 сотиқ замин мебошад. 3 дар хонаву 1 айвонча дорад. бинои 1 ошшонага бе такхона, ҷои холӣ ҳаст барои хона сохтан. кухнӣ, баня, ҳоҷатхонаам ҳаст. нархи хона бошад $750000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. ва ба ҳамин навор ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. ва аҳамияти ин дӯстони азиз, чӣ қадар ҳавлии зебоҳак, ҳавлии хуб мебошад. марҳамат.